салом азизон, Шалои Гулхоҷа ҳастам ки чун ҳамеша дар ҳамин вақт сархати хабарҳои рӯзро барои шумо маърифӣ мекунам. Барномаи мо баъд аз камтар аз 3 соати дигар тақдими шумо мешавад ва агар ҳоло гӯшу ҳуши шумо комилан бо мост, пас шурӯъ мекунем аз он ки чаро як зани тоҷик беш аз 1 соли умри худро тавре ӯ мегӯяд барои гуноҳе ки содир накардааст дар зиндони Эрон пушти сар кард ва оё то куҷо муносибати Эрону Тоҷикистон дар ин қазия сояи худро гузошта буд. Марги мармӯзи як хонаводаи тоҷик, зану шавҳар ва 2 кӯдаки хурдсол дар Арабистони Саудӣ, куштор ё тасодуф, фарзияҳоро дар робита ба ин ҳодиса мо дар барномаи хабарии имрӯз барои шумо шарҳ хоҳем дод. Тоҷикистон дар интизори сафари Шавкат Мирзиёев, ин сафари давлатӣ барои ду кишвар чӣ хоҳад дод ва оё Тоҷикистон аз зимни муносибат ё дар муносибат ба Ӯзбекистон бояд ба кадом масъалаҳо таваҷҷӯҳ кунад, шаҳри сиёсатшинос барои шумо пешниҳод хоҳад шуд. Истисолоте ки барои иқтисодиёти Тоҷикистон фоида меорад, вале барои мардум зарари саломатӣ, дар ҳоле ки мардум мегӯянд аз ҳавои олуда нафасгир мешаванд, аммо мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ки партобҳои зараровар ба фазо тибқи меъёр аст. Ва аз ин ба баъд дар душанбе тавре мо одат кардем аз ин ба баъд рӯзона овезон кардани либосҳо дар тирезаҳо ва курпаву курпачаҳо манъ карда шудааст. Онҳое ки ин қоидаро риоя намекунанд чӣ муҷозот мешаванд, дар барнома баъд аз камтар аз 3 соати дигар барои шумо хоҳем гуфт. Моро мунтазир бошед.